имрӯзҳо дар тоҷикистони мо наврасони соҳиби истеъдод, ҷавонони бонангу номус ва воқеан бо ифтихори миллат, ки дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат намуданд, хело ҳам зиёданд. Салом тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон, барномаи навбатии ифтихор аст. манзури шумо. Қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд як нафаре, ки дар озмунҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳри ҷумҳуриявӣ ва ҳатто байналмилалӣ ширкат намуданд ва сазовори дастовардҳои зиёд гаштанд. Амрулло Калонов, шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор ва ба студияи телевизиони Баҳористон. хоб, қаблан мехостем дар мавриди худатон ба мо ва тамошобинон маълумот диҳед. Ман Калонов Амрулло 11 июни соли 2000 дар шаҳри Турсунзода деҳаи Чӯянчобӣ таваллуд шудам. Дар оилаи коргар, ана аз хурдӣ дар деҳот, яъне бо корҳои дашту кишизорҳо машғул будам ва ҳамин буд, ки дар он ҷо дар танҳоӣ ман зиқ мешудам ва худ аз худ сурудсароӣ мекардам ва ҳамин сабаб шуд, ки санъат дар дили ман ҷо шуд ва ман яъне роҳи худро барои дарёфтани роҳи худ ба мактаби мусиқии кӯдаконаи шаҳри Турсунзода соли 2014 дохил шудам. Он ҷоро ҳамчун сарояндаи эстрадӣ, халқӣ ва сурудҳои классикӣ хатм намудам ва айни ҳол донишҷӯи консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи талабхоҷа Сатторов мебошам. Бале, ташаккури зиёд беҳтарин. хоб, ва фикр мекунам, ки албатта сабаби ба барнома даъват кардани мо низ ин аз фаъолияти шумо, аз истеъдоди шумо ва огаҳӣ пайдо намудан аз ҳунару маҳорати шумо аст. умедвор ҳастам, ки дар бораи худ албатта як маълумоти ҷолибу шавқовар ва дар озмунҳое, ки шумо ширкат намудед дар Тоҷикистон ва берун аз он, ба тамошобинон як маълумоти муҳимро хоҳед дод. ва сараввал мехостем дар мавриди озмунҳои сатҳи шаҳрӣ ҳарф бизанем. вақте ки аз мусиқӣ ҳоло бохабар набудам, то синни 14-солагӣ, то вақте ки ба мактаби мусиқии кӯдаконаи шаҳри Турсунзода мерафтам, фақат дар мактаби миёна дар соатҳои тарбиявӣ дигар ҷамоматҳое, ки дар муассиса мешуданд, дар он ҷо фаъолона иштирок мекардам. вақте ки ба мактаби мусиқии кӯдаконаи шаҳри Турсунзода дохил шудам, соли аввали таҳсил ғолиби озмуни овози тиллоӣ шудам. яъне шумо дар соли 2015 ширкат карда будед? бале. дурст мешавем, ки соли 2015 дар муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон озмуни ҷумҳуриявӣ овози тиллоӣ сурат гирифта буд, ки дар он ҷо Амрулло Калонов ширкат намуданд ва мақомеро ба даст оварданд. зиндагӣ аз мара буда ҳамдили дерinaро мехарошад ёдҳоям дарду доғи синаро, дарду доғи синаро. خانم داغ داغم آنچنانه برفشوری نرو. زندگی از مرا بوده همدلی دری نرو میخراشد یادهایم درد و داغی سینه رو، درد و داغی سینه رو. мехостем дар мавриди дигар дастовардҳои шумо ҳарф занем ва инҷо дар назди мо зиёд аз ифтихорномаҳо ҳастанд. сараввал мехостем акнун аз озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман ҳарф бизанем. тамошобинони азиз, ва ёддаст мешавем, соли қабл аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон
озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман роҳандозӣ гардид, ки дар он наврасону ҷавонони соҳибистеъдод зиёд ширкат карданд ва албатта то ҷое тавонистанд ҳунару маҳорати худро нишон диҳанд. Нафароне ки воқеан ҳам арзанда буданд, сазовор буданд, тавонистанд мақомҳои аввал, дуюм ва сеюмро ба даст оранд ва қаҳрамони барномаи мо Амрулло Калонов яке аз онҳост, ки тавонист мақомро ба даст орад ва доир ба иштироки шумо мехостем дар ин озмуни сатҳи муҳим бифаҳмем. ин бевосита бо дастгирии устодони худ, сараввал устоди худам ки дар шаҳри Турсунзода маро дастгир намуданд ва то ба консерватория ҳатто дохил намуданд. Раҳмонов Манучер, ташаккури худро ба онҳо мерасонам, ки ба ин озмун маро аз шаҳри Турсунзода як нафар худ дар жанри академӣ будам, маро номнавис карданд. Як нафар ҳамин хел то ба даври ниҳоӣ омада рохат гирифта ғолиби озмун ҳам шудам. Шумо ҷои чандумро гирифтед? Дар номинатсияи сарояндаи академӣ ҷои якумро ишғол кардем. ҷои аввалро ишғол кардед. Хуб, дар даври аввал кадом сурудро пешниҳод кардед? Даври дуюм кадом суруд ва дар даври финалӣ кадом суруд буд? Дар даври якум ман суруди Республикаи мани Аҳмаду Боқуловро, ки ин бениҳоят машҳур аст, ҳамаи мо медонем, онро сароидам. Баъзои ҳакамон он писанд омад. Дар даври дуюм бошад, ноҳиявӣ дар шаҳри Ҳисор шуда гузашт. Дар он ҷо Дилоро як ватан дорамро сароидам, ки онро ҳам хуб пазируфтанд. Ва дар даври ниҳоӣ бошад, Зисӯзи сина аз Зиёдулло Шаҳидӣ аст, ки ин романс низ бениҳоят машҳур аст. Хуб, метавонед оло аз ҳамон сурудҳое ки шумо дар даври аввалу дуюму дар даври финалӣ пешниҳод кардед чормисраи замзама кунед? Бале. Марҳамат, ва мо низ имкон дорем порчае аз ин сурудҳоро бишунавем. Дар даври якум республикаи ман буд. Дари дилро ба рӯят вонамудам, туро дар дидаву дил ҷон намудам, ба ҷисму ҷони худ мавон намудам, ба васфат шеринав иншон намудам. дар даври дуюм ман суруди Дилоро як ватанро сароидам. Насими кӯҳ мебӯям, дуро дар чашма мешӯям. Насими кӯҳ мебӯям, дуро дар чашма мешӯям. Дилам болида мегӯям, дилоро як ватан дорам. дар даври финалӣ романси Зисӯзи сина буд, ки ин барои ман, ки донишҷӯи курси дуи консерватория будам, ин романс хеле душвор буд. Ба ин душвориҳо нигоҳ накарда, аз удаи сароидани ин романс ба хубӣ баромадам. Хуб, метавонед замзама кунед. Зисӯзи сина кабобам, зи сели дида харабам, ту шами басми касониву ман дар оташу обам. Саломат. Ташаккури зиёд, беҳтарин буд ва фикр мекунам, ки албатта ба тамошобинони шабакаи Баҳористон низ писанд омад. Тамошобинони азиз, биёед аз наворе ки қаҳрамони барномаи мо дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар даври финалӣ ширкат намуданд ва сурудеро пешниҳод карданд, онро якҷоя тамошо мекунем ва дубора бармегардем ба студияу суҳбатро идома хоҳем дод.
چین و چین و چین و چین قدی تو لا چین و چین چین و چین و چین و چین زلفی تو بر چین و چین کرتا گلگونه بیدیدم رخ نمود و خنده کرد با کمانی ابرویش ما را خرید و بنده کرد چین و چین و چین و چین زلفی تو بر چین و چین چین و چین و چین و چین قدی تو لا ва умедворем дӯстони азиз ҳунарнамои қаҳрамони барномаи мо ба шумо писанд омад ва суҳбатро идома медиҳем. Ёдирас мешавем барномаи навбатии ифтихор аст. манзури шумо қаҳрамони барномаи навбатии мо ҳастанд Амрулло Калонов. шуморо хушомадед мегӯем бори дигар. хуб, барои чӣ шумо маҳз ин ҷодаро интихоб кардед? Масалан соҳаи навозандагӣ аст. хуб, барои ман вақте ки чӣ хеле ки қайд кардам дар саҳро ба корҳои киштукор машғул мешудем, дар танҳоӣ дар он ҷо зиқ мешудам, худ аз худ сурудсароӣ мекардам. ҳамин сабаб шуд ки дар дили ман як ҳиссиёт, як завқи нав пайдо шуд ки ба ҳамин овозхонӣ дил бандам ва кӯшиши худро кардам ки то ба ин ҷода муваффақ шавам ва ба фикри ман ки ҳамин тавр ҳам шуд ки ғолиби чанд озмун дигар чизҳо шудам. шумо ягон намуд асбоби мусиқиро навохта метавонед ё не? ман толи 2 сол мешавад ки бо асбоби зарбӣ, бо забони русӣ мегӯянд ударник, навозиш мекунам ва дар оянда мехоҳам боз дастаи ҳунарии худро ташкил намоям. яъне мехоҳед дастаи худро ташкил намоед ва ба халқу ватан содиқона хизмат кунед. бале бале. саломат бошед, беҳтарин. акнун тамошобинони азиз мегузарем ба озмунҳои сатҳи байналмилалӣ ва чӣ гуна ки мо иттилоъ дорем, шумо дар озмуни байналмилалии делфийскии игрӣ ки дар Федератсияи Русия баргузор гардид, шумо ширкат кардед дар он ҷо ва мегуфтед ки аз Тоҷикистон чанд нафар дар он ҷо буд ва шумо ҷои чандумро гирифтед ва чӣ гуна шартҳоро дар бар мегирифтин озмун? мо аз Тоҷикистон як даста бо ташкили 5 нафар иштирокчӣ, 3 нафар дар жанри академии сароянда, як нафар дар жанри сароянда эстрадӣ ва як нафари дигар навозанда асбоби пианино дар он ҷо иштирок кардем. ва озмун низ хеле ҷолиб шуд. шахсан ман ки бори аввал ба озмуни байналмилалӣ сафар кардам ба Федератсияи Русия, ба ман хеле писанд омад. дар он ҷо дидам ки дигар давлатҳое ки ба ин жанр зиёдтар пеш рафтаанд ва аз онҳо хеле чизе ба худ гирифтам. дар он ҷо ман аз даври дуюм афтидам, вале роҳафтода нестам, зеро ки дар он ҷо дидам ки чӣ гуна маҳорати истеъдоди онҳо баланд аст. шумо тавонистед ки сертификатро ба даст оред? бале, ин гуvoҳинома аз он аст ки дар он озмун иштирок кардем. мегуфтед ки дар ин озмуни сатҳи байналмилалӣ дар даври аввал кадом суруғро пешниҳод кардед ва чӣ сабаб шуд ки шумо идома дода натавонистед аз даври дуюм? дар даври якум он ҷо қуррапартоӣ шуд. бо хушбахтона ки ман бе доштани рақиб аз даври якум гузаштам дар қуррапартоӣ ва дар даври дуюм бошад рақиби ман аз Армения буд ки онҳо чӣ хеле ки операсароён медонанд, онҳо хеле пеш рафтаанд. рақиби ман низ сопрано аз Армения буд ва бо он рақобат кардем. ҳамагӣ балли ман аз он ё 4 балл ба фикрам камтар буд. бале. кадом суруғро шумо пешниҳод кардед? ман романси «Я встретил вас», такмили Чайков Козловскийро дар он ҷо метавонед замзама кунед? бале. Я встретил вас, и все былое в отжившем сердце ожило. Я вспомнил время золотое, и в сердцу стало так тепло. Я вспомнил время золотое, и в сердцу стало так тепло. саломат бошед, ташаккур.
бинандагони азиз, як сужеро дар мавриди қаҳрамони барнома омода кардем, якҷоя тамошо мекунем, дубора бармегардем ба студия ва суҳбатро идома хоҳем дод. албатта заҳмату талош ба шахс муваффақият меорад. ин дастовардҳо аз он дарак медиҳад, ки қаҳрамони мо воқеан ҳам тавонист дар муддати кӯтоҳ ба ин гуна натиҷаҳо ноил гардад. чӣ гунае ки худи ӯ мегӯяд, дар аввал ӯ тамоман самти дигарро интихоб намуда буд, аммо бо мурури замон андешаи худро иваз намуда, хост Тоҷикистонро бо ҳунару маҳорати худ дар сартосари олам муаррифӣ намояд. чандин асбобҳои мусиқиро низ навохта метавонад, хушмуомила аст, зиёд китоб мехонад, ният дорад то дар озмуни ҷумҳуриявии фароғи субҳи донои китоб аст дар солҳои оянда иштирок намояд. албатта касби сарояндагӣ ояндадор ва пуршараф аст ва мо дар оянда ба ӯ комёбиҳои беназирро орзумандем. тамошобинони азиз, идома дорад барномаи ифтихор аз шабакаи Баҳористон. умедворем ки суҳбати мо албатта ҷолиб аст ва сужаи омода намудаи моро низ шумо тамошо кардед ва суолҳои дигарро мехостем ба шумо бидиҳем. дар мавриди ифтихорномаҳое ки дар назди мо аст суҳбат мекунем. аз куҷо ҳастин? ин грамота моҳи ноябр, ҳамон моҳе ки дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ҷои аввалро ишғол кардам. боз як озмуни дигар дар байни донишгоҳҳо шуд ки дар он ҷо хондани романс бо забони русӣ буд. ҳамин хел номинатсия низ вуҷуд дошт ва дар он номинатсия ман иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. беҳтарин. мо дар назди худ медалҳоро мебинем ки ҳарду мақоми аввал ҳастанд. хоб шумо мегуфтед ки ба варзиш низ таваҷҷӯҳ доред ё ин аз кадом як озмунҳо аст? бале, хеле қайд кардед, ин медалҳо аз варзиш ҳастанд. ман танҳо ба як намуди варзиш завқ дорам, ин ҳам футбол аст. ин ду медале ки мебинем аз чемпионати мактаби миёна ки ду маротиба мо ҷои аввалро ишғол кардем ҳамроҳи ҳамсинфони худ. ин медалҳо аз онҳост. яъне аз иштироки шумо дар мусобиқаҳои байни мактабӣ, байни миёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи рақамӣ. хоб, саломат бошед. падару модар нисбат ба интихоби шумо зиддият надоранд ва худи шумо чӣ андеша доред? ғайр аз оне ки ба санъат таваҷҷӯҳ доред, боз кадом касбро мехоҳед дар оянда интихоб бикунед ва такмил бидиҳед? мехоҳам ки ҳамин жанре ки айни ҳол фаъолият дорам, опера, инро чӣ қадаре метавонам маҳорати худро зиёд намоям. бояд қайд кард ки ман дигар ба ягон касби дигар дил надорам. чӣ қадар вақти холигие ки ёфтам, танҳо ба хотири ҳамин санъат бахшидам. вақти холигиам шуд, ба ягон хонаи холӣ даромада ё ба ягон утоқи холӣ даромада фақат тамрин дар бораи ҳамин мусиқӣ ё навохтани ягон асбоби мусиқӣ, чӣ асбоби зарбӣ, чӣ нафасӣ, чӣ дигар, фақат дар дохили ҳамин санъат кору фаъолият мекунам. бале, дар дигар касбҳо ягон касб завқ надорам. вақте ки ба консерватория дохил шуданамро фаҳмидам, мактаби миёнаро хатм карда истода будам, волидонам розӣ набуданд ба ин. маро гуфтанд ки ба ягон донишгоҳи дигар спор. намедонам аз чӣ сабаб бошад, ба падару модарам маъқул набуд ҳамин чиз. дар оилаи мо санъаткор вуҷуд надорад. оилаи мо намехостанд ки ман низ санъаткор шавам. аз ҳамин сабаб маро мегуфтанд ки ба он ҷо дохил нашав, дигар касбро интихоб кун. вале ман аз роҳи худ барнагаштам. боварӣ доштам ки ин оқибати хубам дорад ва пайваста кӯшиш кардам, машқ кардам. чӣ хеле ки мебинед, дар соли дуюми таҳсилӣ ки дар консерватория карда истодам, сазовори ҷои аввали озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман шудам. ҳатто ба Федератсияи Русия низ сафар кардам. аз ин волидон хеле хурсанд шуданд ростига. ва бинандагони азиз, шумо таваҷҷӯҳ мекунед вақте ки шахс интихоби кардаи худро дӯст медорад, яъне мехоҳад дар он сан муваффақ шавад ва мутеи касбаш аст, чизе сади роҳи ӯ шуда наметавонад ва албатта бо кӯшишу заҳмату талош метавонад муваффақиятро ба даст орад. ва умедвор ҳастам ки дар оянда боз шарафи Тоҷикистонро дар арсаи ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ бозам баландтар мебардоред. мехостем бифаҳмем ки дар оянда шумо дар кадом озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат мекунед?
ман дар оянда орзу дорам ки моҳи ноябр ба ман устоди худам ки айни ҳол дар консерватория бо ман машқу тамрин менамоянд толи 2 сол шуд ва он кас маро ба озмуни романсиадаи ки дар Қазоқистон шуда мегузарад моҳи ноябр ба он ҷо пешниҳод карда истоданд ва ман низ кӯшиш дорам ки то моҳи октябр ба он озмун бо тайёрии ҷиддӣ омода шуда ба он ҷо сафарбар шавам. бале طول 2 سال است که هم ازمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است و هم ازمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من راه اندازی کردید و به واسطه خود رهبر دولت این ازمون های سطحی مهم را زیر نظارت قرار دادن و شما علاقه در ازمون تاجیکستان وطن عزیز من شرکت کردید و مرتبه دوم نمیتوانید شرکت بکنید. خب و در ازمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است آیا تصمیم نگرفتید که شرکت بکنید؟ آدمی که صنعتکار هست اون به غزل یعنی شعرها نمیتواند. آدمی که صنعتکار هست باید اون حداقل کمش 50 غزل عقلان داند و من نیز در مکتب میونه وقتی که تحصیل میکردم محض فنی از همه دوست داشته ترینم این فنی زبان و ادبیات بود که از آن پیوسته بهای اعلا میگرفتم. عین حال اون چیزهایی که من میدونم داستان و شعرها با فکر من که کفایه نیست برای اون آزمون اشتراک کردن. من خود نیز در آینه نیلگون دیدم که چگونه از من سن سالشون خورد کودکان دوست رو یک چخیل شعر سرایی میکنن چخیل غزل سرایی میکنن و برای اون آزمون تیار شدن خیلی تیاری جدی لازم است که با اون آزمون اشتراک نمایی و من نیز اون فرصت رو دارم ولی میخواهم که تاجیکستان خود را در عرصه بین المللی همچون سراینده بله در ژانر خودم در کی حالا تحصیل کرده استادم میخواهم در همین ژانر در دیگر دولت ها تاجیکستان خود را معرفی نمایم. با نفرانی که این لحظه ما شما رو طریق شبکه بهارستان تماشا نموده استادن چه توصیه میدید؟ با آنها البته که هر یک شخص در زندگی یک راه خود را انتخاب مینماید که با اون تا آخر عمر میرود و البته که باید برای تا به اون قله‌های بلند رسیدن خیلی مهنت زحمت زیاد طلب میکند. شما در چند ژانر سرود سرایی میتوانید؟ خیلی حالا قید کردم در مکتب موسیقی من همچون سراینده استرادا و سرودهای خلقی ختم کردم از در اونجا دو ژانر رو از خود کردم و حالا باشد در اینجا ژانر اکادمی رو طوری 2 سال میشود که تحصیل گرفته ایستادم. بیاید در ژانر استرادا با تماشاگران چیزی رو پیشنهاد میکنیم و فکر میکنم که البته باید اثبات بکنید بله تا اینکه شما از این نموده ژانر نیز برخوردار هستید. زندگی از مرا بوده همدلی دیرینه را میخراشد یادهایم درد و داغی سینه را درد و داغی سینه را. در ژانر شش مقام سرود سرایی میتوانید؟ بله گرچند کلاسیک و خلقی هم باشد اون یک شاخه 6 مقام است و من در مکتب موسیقی کودکانه شهر ترسونزاده از این ژانر نیز خیلی چیزها رو آموختم. من از استاد خود رقف سیف‌الدین. به میسرابی دیگر قانون زی عشقت ساز میکردم به میسرابی دیگر قانون زی عشقت ساز میکردم نوایی پرده ای عشاق را پایانداز میکردم آیارم نازنین نمی من از جانیش ما گردم. سلامت باشید. تشکر زیاد و ما با شما در آینده در جایی که شما انتخاب نمودید در فعالیتتون البته در تحصیلتون برا رو خواهیم. امیدوار هستم که شما در آینده نیز در آزمون‌های دیگر شرکت نموده
парчами Тоҷикистонро зери суруди миллии Тоҷикистон албатта парафшон хоҳед кард. Бале. Инҷо барномаи навбатии ифтихор ба анҷом мерасад. Суруғои мо кӯчаи Шеро 31, телевизиони Баҳористон, телефон барои тамос 2 21 95 24. То барномаи баъдии ифтихор, тансиҳат ва хонобод бошед. Хайр.